Файзҷон, салому алейкум. Сар мекунем навора аз тарафи Нурободи нав. Ку гап за ягом чи бародар, ина микрофонро ба шумо метема. Чи гап занам охир, ин ҳама ҳозир ҳами қарибида омадем ва ин тарафи Нуробод, сари Коша Поша гиҷо. Аллоҳ, ина рафтаем майда майда роҳ ба сӯи Душанбе. Сафар. Худо хоҳад сафар дорем ба Душанбе. Ба мошини худмон мерем. Мур заправка буд наша? Газа? Не, газа. Бояд мерем ягон ҷо газ мезанем. Хай, рав рура ба пурагӣ наворбардорӣ мекунем. Чойхона ва ошхонаро. Ана ҷое ки хай чанд қай ки тонистем, иншоалло наворбардорӣ мекунем. Ин навори мо баъд аз навори Рашта, я? Баъд аз Ғарм. Навори Рашт мо Нуробода мегзарем, бародаро, бо диққат тамошо кунем. Аз Нуробод сар карда то мардуми Нуробод дастгирии шумо пешравии мо ҳатман подписаться, лайка дар ҳамин бародари мо фуромӯш накунед. Ва канали ин бародар Файзи Раштӣ мо дар ҳастаи канали Файзи Раштӣ тамоми минтақаи Рашта иншоалло наворбардорӣ мекунад, дар ҳамон каналаш мегузорад, то ки шумо бидуред тамошо кунед ва роҳат кунед, истироҳат кунед. Биёен ҳамин тарафҳо бародаро, тамошо ғарман ба пурагӣ тамошо кунед. Агар ҷоеша ки мо успед накунем, наворбардорӣ накунем, Файзи Раштӣ ҳама ҷоро наворбардорӣ мекунед. Албатта, албатта, яке аз беҳтарин блогерҳои ноҳияи Рашт аст. Албатта, бале бародаро, албатта инам як пешравӣ дастгирии шумо ки ҳамин мардак ина хес мақсад чӣ қадар шумо тамошо менаед, мухлис ки ҳастед, ҳамин мардак меояд ҳамин минтақаҳоро камера мекунад, нисбат баҳри шумо бинандагони ҳамин канал пешкаш мегардонад. Ватан ина ободӣ ина хай хутуб дида зоде як беҳтарин кор аст, фикр мекунам. Беҳтарин кор аст. Ана мо ин на танҳо мақсад барои худмон, балки барои ҳамагон наворбардорӣ мекунем. Ҳатто мо кӯшиш мекунем ки ҷойҳое ки дурдаст ҳастанд, бисёр одамо мақсад наметавонанд дар он ҷо наворбардорӣ карда дар интернет гузоранд аз ҳисоби кам будани мегабайтҳои интернетӣ. Мо омада шахсан мо омада ба соатҳош наворбардорӣ мекунем ва баъдан вақте ки ба шаҳри Екатеринбург рафтем, ба ҳазор ҳамин наворҳоро мепартоем дар интернет, пешкаши шумо мегардонем бинандагон. Албатта, то ки ба пурагӣ бинед, на ин ки як минутаву ду минутаву, ба пурагӣ. Ин мости ларзонака зашти такси Душанбе Ғарм набуда, я? Не, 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 не. Бародарони Ғарм, касе медона ями кадом мост буд, комментарияда бинавис. Вақте ҳами сели боронӣ шавад, чӣ хеле раҳу рӯи Ғарм Душанбе рафтан? Камтарак ҳами сангрезо меоянд, сел меояд, куҷо мекӯчанд, сангреза меоянд. Камтарак хайфранг айда барои ава пешакӣ дар ҳамин телевизор ман апаи Ҷамила мегӯяд ки камкам мардуме ки ба раҳҳои дур сафар мекунед, камкам ҳами худдорӣ кунед, наре ки ҳамин мақсад ҳам хеле селу борон ҳамтари тарма вақти зимистон боша, вақт тармафароӣ мешавад, вақте ин ҳамиҳо барои авай ҳама меганда мардума ки ҳама хел ҳама хел огоҳ мекунанд ки мардум бифаҳмед ки ҳама хел ҳамисода кӯҳистон ҳами як кору охи мисол намешавад ки ба осмон раҳи мо сохта шавад ки ба осмон қатъи биёем, раҳи мо ҳама хел магарам ки мо ин ҳами ҷоя баъд ҷои сангрезао меояд, ин ҳами хелай боз ходай дигар вайш ҳамаш асфалт хушрӯ мера саиҷо мешинанда, ҳами чи хеле ҳами қия ҳами ҳамаланго мегӯянд, ҳами қия ҳами фақат мешина раҳра мебаранд. Кулоб рафтай бародар, тарафҳои Кулоб Данғара? Албатта рафтагӣ, усуни Московский рафтагӣ, Мосе рафтагӣ. Дар ҳамин баҳорӣ аҳамият дода ки дар ҳамон қадои раҳ бениҳоят ҳамин хӯрокҳое ки ба алаф мешавад дар баҳорӣ хеле бисёр дида мешавад. Ҳаст ин ҳам тарафи ҳоли раҳи Қирғам рай дар тарафҳои ҳамун раҳи сини қияи ҳамун Ғозималик як чӣ мегӯянд ҳамунҷа, ҳамунҷа дар ҷои ҳами чалов палов утала ҳами ҳами алафҳои барои ҳамин чи баҳорӣ ҳамунҷа бисёр нигаҳ кардам, дидам да. Мушоҳида карда ки шумо мушоҳида кардем ки дар ҳамин тарафи минтақаи ғарм Рашт рафтан нест ҳамин чизо. Нест, албатта, албатта, ин рост нест, барои ки ҳар мардуми ис алафхӯр нестанд, чӣ хеле алафхӯр ҳастанд, мекунанд дар ҳамон хонашон, не ки дар раҳда намекунанд, худшу мекунанд, доранд худшу дар хонашон, ҳамон модел ҳамон алафа худшу мехаранд, худшу мекунанд авая дар хонашон. Мисол ӯ ҷа барои чӣ мекунанд? Усни куло мардуми бисёр мардум ус мераванд, ҳам уҷа охи ҳамун чизо, ҳамун алаф алаф ҳавора худшу вай мекунанд, худшу намехаранд, намехаранд, намедунанд ки ҳами хеле чизо дар назарашон интерес метавон мегиранд, мехӯранд, хай чизо ҳами чи. Ао хоҷагиҳое ки дар хонашон мекунанд, мехӯранд, о намехаранд, айра о мераванд ҳамон модела, мисол ҳамон алафи ҳория худшу мехаранд, мисол банчаша мераванд, мисол занак шаҳидисаш биёяд, мегӯяд ки занак биги як моделова ки мо дар як навор тамошо кардем, дидем барои шумо чӣ хеле дар хонаи мо инаи парвишо меҳмон буд, моделова хӯрдем, бисёр бамаза. Хай бо таърифи ин мақсад мо мардак худаш худаш ҳамин мардак медонад ки чӣ хел вай буд. Мо мисол агар бигӯем, мега таъриф мекунем ки мақсад ҳозир хайш каду хиша туриш намегам, гуфти кампиро занагуне ки мақсад ман таъриф наменам да. Хуб мешид ки дар минтақаҳои тарафҳои шумоам бисёр хориҷиҳо меоянд, на танҳо мисол мо, балки аз тамоми минтақаҳо ба Рашт замин тамошо меоянд, сайр сайёҳ меоянд. Хубтар мешид ки дар ҳамин баҳор бо ҳамин хӯрокҳо бисёр мешид, ҳамин хӯрокҳо ташкил карда мешуд. Албатта, албатта, чаро не, хеле чизо ҳастанд, мекунанд, сайёҳҳо меоянд, мехӯранд ҳамо алафҳо, чӣ мекунанд, мебинанд. Ҳатто ман барои як моделова ҳозир ин ҳами ҳозир агар як чизе ки пеши гап да, мебахшед, ҳамин сайёҳҳо ҳозир уже ҳамин барои ҳамин касал ҳозир камтар шид. Пеш беҳад бисёр буд, меянд, меомаданд мардум, меҳанд, меомаданд, сайёҳ бисёр буда, ҳамин ҳамин велосипедакиш, мошиниш қати ҳама хеле бисёр меомаданд мардум, чӣ мекарданд? Тамошо мекарданд. Тамошо мекарданд, нигаҳ мекарданд. Ана ҳозир ки айтар ки рафт ки инаи касали коронавирус омад, дигар мардум набутунистанд омада. Барои аввал мардум аммо сайёҳон ҳозир кам ба назар мерасанд дар ҳамин минтақаҳои мо. Пеш бисёр ба назар буданд, чӣ буд. Баъд аз ҳамин коронавирус гум шидан мо боз омадем ба Тоҷикистон, ки ба дигарон нишон диҳем, ки бародарон, дӯстон, нафароне ки омаданӣ ҳастанд, сайёҳ карданӣ ҳастанд, беташвиш биёянд, тамошо ба ҳазур кушода аст, касе ба касе коре надорад. Хеле хуб, хеле хуб, иншоалло насиб. Ба фикрам ки ба 400-ам наздик шидем ки ёли не? Албатта, чаро не, ҳозир ина мерасем ба 400 қариб ки. 400-ра гузарем иншоалло ба Али Галавон. Ва нафароне ки аз минтақаи Рашт замин ҳастанд, ҳамин наворо ба дигарон, ба рафиқон, дӯстони худтон фиристонед, то ки онҳо бубинанд Раштзамини шуморо, раҳҳои шуморо, ҷои зебо, минтақаҳои зебои Тоҷикистона шумо пешкаши мардум кунем, ки мардум бохабар шаванд. Мо пешкаши шумо мекунем. Мо медонем, ки вақте ки мо дар болои навор менависем Ғарм ё ки Рашт, шумо тезтар ва барвақттар якум шида даромада ҳамин наворҳои моро тамошо мекунем. Ва бисёр одамо Рашт, Ғарм тамоман намедонанд кадом минтақа ҳаст, ба ҳамин хотир бисёрш аҳамият наметиҳанд. Вақте ки шумо даромаден ва ба рафиқон, дӯстони худ фиристонден, онҳо ҳам бохабар мешаванд аз минтақаҳои, аз ҷои зодгоҳи шумо, ҷои зисти шумо. Масалан, ранги мо Эмомалӣ Раҳмон дошта бошем, ки чӣ хел ватани ободу ватани ина, мисол, як агар мега як хок аст, як ватана, як ова, як чия, не ки дар байни як дарё ҷидо мекунад ватана, не ки дар мо ҷангай, дар инҷа не, ин ҳами як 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 хирсанд, як чия ки мақсад чӣ хел ватани мо, мақсад ободӣ, вақтан як чия да тенҷа ки дигар ки давлат ҳавас мекунад ки ҳавас мекунад ки кай бошанд хел мардум омадан, дидан, айроғун дидан кардан. Мо бисёр тамошо кардем наморои мо одама дар телевизор, дар шабакаҳои Фейсбук тамошо кардем, ки чӣ хел мардум мақсад омадан, тамошо кард, дид ки Ай ватани моро дид кайф кард, на самом деле. По-хулигански гап зани кайф кард, дид. Ватана дид хайди чизе рост аст. Аёна ҳоҷат ба баён нест. На самом деле ҳамун чизое ки дар ҳақиқат ҳамун одам мегӯяд ки дар ҳамин ватан ҳамин хела ҳақиқат ҳамин хел тинҷӣ ҳаст, ободӣ ина ҳамчун як вай да. Не мақсад мо ҳамамун мисол як хел мисол мерем дар ғарибием, оҳ мегӯем чӣ хела, оҳ итаута. Ягон майда фикр накунем, ватан обода, ватан тинҷа. Ҳеҷ маҳал ягон майда фикр накунем ки дар ватан иншоалло ҳамин як фақат дар ҳамин ватан фақат як чиз намерасад ки ҳамин ҷои кор камтарак иншоалло ки камтарак мушкилӣ мерасонад. Ин ҷои корам ба мурури замон иншоалло буд мешавад. Уже аллакай муҳоҷиронам кам шуда дар пеш хел буд, уже стройка бисёр шуда, кор иншоалло мешавад. Ҳамаш Тоҷикистон иншоалло бо гулгулшукуфон мешавад, пешқадам мешавад. Ягон майда бародаро ягон фикр накунед ки дар Тоҷикистон хел нест, хел нест. 100% ин мо як солу як мошина мидем, намурдем мишинаги. Алҳамдулилло Худова дар ризқ дод. Такси мезадем, ис ус кор ягон майда чӣ накардем. Мо ягон бигем ки значит фаҳмидем ки дар ҳамин ватанам зиндагонӣ карда, мақсад дар ҳамин ватанам бе Москварам мешида, дар ҳамин ҷа кору зиндагонӣ кардан мақсад мешида. Ӯ Москвара хеле одамо меравам, мисол шахсан ман меравам ки барои хай камтарак ягон проблемаҳои калон ки дорӣ, маи аз шароите ки кору иҷа камтар ки сустара нисбати мисол хай буд кара наметавонӣ. Хай хоҷагиро мешавад. Хоҷагӣ 100% мешавад бурдан иншоалло. Ҳама чита 100% мебаре, бе қарз, бе ягон. Алҳамдулилло ки бисёр чизҳое ҳам ҳамин ҷо се. Ҳамчун шофёр ба шофёрое ки нав тарафи Рашт меоянд, тарафи ғарб меоянд, чӣ гуфтанӣ бародар оиди ҳамин 10 километри раҳ ҳаст, оиди ҳамин раҳҳои хатарноки ҳамин ноҳияи Рашт чӣ гуфтанӣ бародар? Чӣ тавсия доданӣ? Тавсия ҳамин ки эҳтиёт кунед дар ҳамин раҳ, ки ҳамин як ягон балон балон то надаруна. Ана таҳфуз мошин назана, карте парте. Чӣ гуна бояд эҳтиёт кунам? Оста кардам дар кор. Дар мошино ақиб нанашанга, эй сорбон оҳиста ро. Барои вай ҳама вақт оста ҳайка иншоалло ки ба манзили бо макону саҳат саломат мерасем. Тез ки ҳай кардем, баъд инами хел ба ҳар як садамаҳо нохуш бояд дучор мегардида. Барои вай эҳтиёт ними ҳаёт. Ай Душанбе то Ғарм, ай Ғарм то Душанберо чанд километра? 175 сайда, 180 табиги. 180 километр. 180 километр дар чанд соат тай мекунӣ? Та 3,5-4 соат ҳам мерем. 3,5-4 соат. Ба кадом сурат? Ай рӯи 20 тай кардан? Не, камтар тезтар суръати тезтар накунем, мо мерасем. Саломат бош. Ҳамин рӯи 60-70-80 ай кунем мерасем. Дар рӯи 20 то бега намерасем. Кам аю раҳое ки ай рӯи 20 тай мекунӣ? О, кам. Яке ҳаст. Ҳаст, о, ҳаст. Ҳамагӣ як хуб боша 15-20 километр ҷамта раҳ вайрон мекунад. Ҳама раҳо ҳамвора, ҳама сора. Рост ин раҳ ҳозир ҷадид бора, ин раҳ нав шидаги. Як 3 сол шид ҳамин раҳ сора, вале як ба нақша гирифтагӣ нест, рост накардем. Иншоалло ин ҳам рост мешавад ба мурури замон. Бояд мо ба як гуфтае ки раҳ алиш мешавад. Он хеле раҳи нав ба тарафи дараи ҷавонон Роғун ҳам қарада. Дар дараи ҷавонон мегӯянд, ҳамон раҳ ҳамта бояд ки бишавад. Саломат бош бародари азиз. Хеле фикри хуб, хеле пешниҳоди хуб. Саломат бошем бародари азиз. Эҳтиёт кунем дар роҳ. Гуфти гапо барандаи мо бисёр нағз намебинам ин чиза. Ман асли ами камтар тезранга ман намехӯрамаш. Не ки яка ами ки ҳавас кардӣ на. Чукри самблоқӣ. Ин рова ё рошак? Рошак. Рошак. Файзи Раштӣ. Бачаи Файзи Раштӣ. Ина худи Файзи Раштӣ. Майли ако. Саломат бошед. Файзи Раштӣ? Подписчикота шинохтӣ? Машина пеши хонада намерасем, пеши тамошода мерасем бачо. Ина аку боло рафтестем, боло. Боло меравем роста, роста поён меравем. Ина тали мошино тезда ҳай намекунанд, мо тезда ҳай мекунем. Тали ма тали Дар Душанбе расидем. Душанбе ҳафтоб аст. Ҳисоби ҳафтобмо наметавонем ки дигар навобардорӣ кунем. Акай Файзам руш наметавонем ирӯз қисмаш. Худо нигаҳбонтон бошад то бозии дӯстони ман. Дуроен дар канали Файзи Раштиам обуна шавед, дар описания ссылкаш ҳаст. Худо нигаҳбонтон бошад то боздид бародарон.